ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам. Ирӯз 25 декабри соли 2023 1000 рубл 118 сомони 50 дирам. Ирӯза навор оиди хонаҳо, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ беҳтарина тамошо кунед. мошинои зурзура мондагим. Opel Astra F, Astra H, хоб Starex фурӯшӣ, Chevrolet Lacetti, Daewoo Nexi. хулоса беҳтарин мошина тамошо кунед бачако. Лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед. Ман бовар дорам ай каналами ягон мошини хонаи арзон мехарен. Шумо дар канали Auto TV бачако. барои реклама кардан хона, мошин, замин, квартира чизе боша рӯшен рекламаш мекунем. Ногуфтанан дар ҳамин канали мо 4-5 бад навор мешава. хона, мошин чизе ёфтем рекламаш мекунем бачако. лайкора бизанед, качас бара баланд кунед, нагзаронед. беҳтарин навор жагай эълон асар мегӯям, шумо тамошо кунед. эълон якум, як бародар хоҳиш кард квартирама аренда метам мега дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр даромадгоҳи шаҳри Душанбе аз тарафи Ваҳдат. хоб дукомната 5 этаж 65 метри квадратия мега. хоб 10500 сомонӣ моҳонашта мега метем. мақсад касе ки ба иҷора гирифтанияй ҳамин рақамои 918 занг занен. ягон сум арзонтон мекунад аз номи канали Auto TV ёки далер официал гап занен. иншоалло муомилаи осон мекунад бачаҳо. занг занен, маслиҳат кунем. полни хона люксай бародар азиз. дуюм эълон бародар азиз. Opel Duty қабул кардем дар ноҳияи Қубодиён. солиш 1996, нархша мега 40000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои 006 занг занед, маслиҳат кунем бачако. Opel Duty солиш 1996, коробкаш механика, мотор 1.6 литр, 1.616, задагӣ пусидагӣ надорам меган. нархша 40000 мегем, бо муомилаи созам мекунем мега. варианти алишӣ дора. ба мошини Mercedes алиш мекунем. у тараф шаҳидотон бачако азиз, занг зада маслиҳат кунед. ака нагуфтан кадом намуди Mercedes-о боша. хоб бо нарх 40000 сомон, бо варианти алишӣ Mercedes-ои созтарако. хулосаи гап, краскаш тоза, мошин нахаду зури бадай. 40000 мегам, бо арзон мекунан. рақамҳо дар занг зада худотон бо маслиҳат кунем бародар азиз. эълони сеюм, бачако ки хоҳиши харидории ваз 2112 доштане дар ҳамун комментарияи далер официала Auto TV беҳад ибад бисёр менависен. ҳамиша ёфтем дар ноҳияи Ховарин бародар азиз. састаниш тозаакай, солиш 2004, 17000 сум мегам, бо муомилаи созам дорам. рақамҳои 918 дастӣ ёки 987 занг зан метавонем бародар азиз. сушвориш бензини холӣ дар ноҳияи Ховалин, мотор 1.616, нархша 17000 сум мегам, бо арзон ҳам мешавад. 4 баллон 70-80%, краска тоза, мошин камрасход, дарун берун тозаакай. ваз 2112. касоне ки мехарен, занг зада бо худотон бародар азиз маслиҳат кунед. ҳамин маълумот буд оиди ҳамин мошин, шумо да мо фасон карда хонем бародар азиз. эълони чорум, Opel Astra F дар кузифи универсал бачако нигоҳ кунед. мошини айни ҳол дар ҷиликул қарор дорад, дар деҳаи Эшбек Сатор Қурғанда. солиш 1997, 35000 сум меган, дар деҳа гаштагаи мошинча. мошинчаро меган созай нахаду. имо рақамошо 980 занг зада маслиҳат кунед. краска тоза, 4 баллон 80%, документ масъалаш. хоб рақамҳои имо соҳиби мошин акай Али, варианти алишӣ бо ягон филдери сафед боша алиш мекунед. документ надошта бачако. мотор 1.6 механика, бензини газ, арзон мешава бо камтар. солиш 97, 35000 ба сум ёки ба варианти алишӣ ягон намуди филдери сафед бошад, агар мақсад алиш мекунем меган. агар мошинотон қимат боша ягон сумтон метан, мошинотон арзон боша ягон сумшон метем бачаҳо. нашод оиди варианти алишӣ. эълони панҷум бародар азиз, Астраҷи харо ҳастен амҷа. дар ноҳияи Қубодиён боз як дона Астраҷи ёфтем. солиш 1999, 48000 сум мега, бо муомилаи созам дора. рақамҳои плюсяф WhatsApp дора. аз номи канали Auto TV далер официал муроҷиат кунед. иншоалло арзонтон мекунам бародар азиз. касоне ки хона, мошин, замин, квартира, техника, аппарат, компютер чизе дорем бачаҳо, рақамҳои ман дар аввали навор мондагиай. мо ду канал дорем, рекламаш мекунем, фасон карда ҳаракат мекунем. ҳамин маҳсулотои шуморо фурӯхта бутем бачаҳо. метавонем рӯшен рекламаш мекунем.
моторш 1.6 коробкаш механика бензини холӣ краска сериз хо балоно 80% хадавои соз ҳуҷҷат надорад. состояние мошин созай занг занем маслиҳат мекунем. муомилаи созам дорад. савдо дар назди мошин дар ноҳияи қубодиён алиш намешавад. сундаркорай бо арзон камтарак мекунем мегӯям. инами қа маълумот бачако занг зан маслиҳат мехтам буд. эълони шашум бачако азиз, газели фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара портер як рафта 80-90 ҳазор дар нагирен. ами газела бихарем фикр мекунем бурд мекунем 22 ҳазорай бо арзонтон мекунан. камтар краска талабай бачако. рақамо дар занг занем маслиҳат кунен бихарен удобни бадай просто акада сум дар корай. дар бульёни поён дар ноҳияи Данғара дар бульёни поён 22 ҳазор сомон савдо мешавад. балонош 80% документ надора. номеро барои тамос 902 занг занен муомилаи соз мекунем. қатъи ҳамон нафарое ки харидори қизиқ ҳастанд. ҳамин рақамҳои 7171 24 соат кор мекунад. занг занен маслиҳат мекунем мегӯям. эълони навбатӣ ҳастанд нафарое ки мора нашоиди ҳамин хонаҳо тамошо мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 165 ҳазор сум мегӯяд. дар комната 8 сотих замин дорад. дута рақам дорад, метавонед занг зан маслиҳат кунед. рақамҳои плюса ватсап дорад. дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор ду дар хона бо веранту падвал шай. як ҳуҷраш мега пурра таъмир карда шудагиай. хушак масоҳати ҳавлияш 8 сотихай. хонаи заминӣ мебошад. дар ҳавлиш об ҳастай, барқ ҳаст ва боғ ҳам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 ҳазор сомонӣ. илтимос касоне ки хоҳиши харидори қизиқ ҳастен занг занен мақсад маслиҳат мекунем. ҳуҷҷатҳошам омода ҳасте. бачаҳо мега иваз карда мешавад, аммо танҳо ягон хона бошад дар ноҳияи Фархор бошад мега мақсад алиш мекунем. занг зада бачаҳко ин тараф шахто маслиҳат кунен. фикр мекунем ки хонача фасонакай. бачаҳко як бор дига мегӯям ҳамин рақамҳои ман 931 ватсап дора, имо дора. хона замин мошин квартира чизе боша рошин рекламаш мекунем. мо лайкҳоро бизанед ва канал подписатсия кунем. бовар дорам ай канал ягон хона мошини арзон шумо меёбед. Toyota Alphard бачаҳко комфортни мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхе қарор дорад. солиш 2009 140 ҳазор сум мега бу савдо мешавад. дараш автоматӣ ҳуй шуда маҳкам мешавад. худаш рақамҳои 931 ватсап дорад. 140 ҳазор мега. моториш 1.4 хадавои нав ҳуҷҷат дора. бу арзон мешавад. краска тоза, мошин нахаду, полни мошин зури бадай. 4 балонош 80-90%. краска тоза, дарун берун тоза акай. хулосаи гап касе ки мехарад пушаймон намешавад. устода дига намебарен. ҳай мекунен, фақат туташ мекунен. ҳамин бачаҳо гап қайд карда ки мегирӣ туташ мекунен. хай туташ ки боша бачаҳо ҳамин рақамҳои 931 да занг занен 140 ҳазор да бигирен. ҳай карда бигарден ша. рақамҳои 1101 падарка баъри ҳамон нафарое ки мехарад ҳамин рақамҳои мошин падаркай бачаҳко занг зада маслиҳат кунен. Chevrolet Lacetti бардир азиз дар шаҳри Бохтар солиш 2007. агар ки камтар ошибка гап зида бошум бачаҳо бахшиш камтар саросӣ маем узри зиёд. нақша 38 ҳазор сум мега. бензини гази Евро 4 бардир азиз. дарунаш тоза акай, краскаш беҳад хушрӯакай. агар сум мешид худам ҳозир мехардимаш. кузов седан, мотори 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Бохтар айни ҳол. харидорои конкретни боша занг занен маслиҳатам мекунем мегӯям. акада сум дар корай. медонем бароиш мефурӯша як оилашонда кадоме бемор шудага ба хотири ҳамун савдош кесе бачаҳко. бениҳоят хоҳиш кардан камера бояд мо реклама кунем ба савдомона. касе ки намехарад хоҳиш ай ҳамашон ҳамин лайкотона бизанем, падилиса кунем бачаҳкое ки ҳастай ҳамин хеле мошин мекунанд мехаранша. мошин навбатӣ бардир азиз Opel Astra F солиш 97 дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. нақша меган 33 ҳазор сомон бо арзон мешавад. мошин дар ноҳияи Восеъ. рақамҳои 903 ватсап дорад. моториш 1.6 коробка механика, бензини газ, краска сафед, балоно 70%, хадавои 100%. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. состояние мошин беҳтаринай. занг занен бо маслиҳати хубам мекунем. муомила ҳам дора.
سودا در پیش ماشین، ماشین در ناحیه واسه در شهر کلوب بچکو عزیز. علیش نمیشود سوم در کره. التماس کسانی که همی خواهش خریداری هستن همون نفراتون زنگ زنین، مصلحت خوبم میکنین میگم بچکو. خیلی با خداتون برادر زنگ زده اویل ماشین مصلحت کنین. نفرایی که خواهش میکردن ماشین ارزانتر ژوگلی 07 گفته اینمی را یافتیم برای شما در ناحیه خوالینگ 13000 سومون. اگه فکر میکنین 13000 نه که ارزان میشه بچه‌ها، فکر نکنین قیمته. واتساپ دا زنگ زنم مصلحت کنین 100% میگه ماشین 100% ایجاش زوادید میشوه. موتور خدوای همش سوزای، هر چوری بالونش نوای، گاز بنزین کم بودیش همیه که دکمنتش تمام شدگه. خلاص ماشین میشینی های میکنی میگردی. 13000 با معامله سوزم دارد. علیشی یگان ماشین میگه باشه میگه بالایش سوم میتیم علیش میکنیم. همین رقمای 981 +7 زنگ زنین مصلحت کنین برادر عزیز خودتون. با همین معلومات بود درستی ما خواندیم برای شما. اکی طرف برادر عزیز نگاه کنید که رقمای ما رکلام کردن در ایمو واتساپ. چیزی که شما خواستین از کجای تویستان خانه بود، ماشین بود، زمین بود، کدام نمودی ماشینا از کجای تویستان بود حرکت کردین تا حد امکان ارزانش پیشنهاد کردیم. اگه دادرتون در یک نوارش در یک لایک بیپلا بزنین در کانالش پادپیسات سکنین، نوارای جالب اجرا کنین. باقی در امان خدا تا نوارای بدنه خیلی برادر عزیز خودتون احتیاط کنین.